расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 57 кг байни сеюм рақами рейтинг Кай Кара Франс бо рекорди 24-10 ва ҳафтум рақами рейтинг Амир Албазӣ бо рекорди 16-1 рӯзи 4 июн дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо боша оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хелба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чорум рақами рейтинги вазни нимёнаи UFC Билол Муҳаммад гуфт ки аз муҳориба зидди Гилберт Бионс чӣ интизор аст. «Ма бо беҳтарин греплери вазни худ Демиан Майя ҷангида будум, бо беҳтарин зарбазан Стивен Томпсон ва бо Висенте Люке ки як вақтҳо маро ба нокаут равон карда буд ва ӯ ҳамдастаи Бионс аст ва онҳо якҷоя тамрин мекунанд. ма бо ситораи нав, ҷангвари бебохт ва аз ҳама ҷангвари сахти вазни нимёна Шон Бреди ҷангидагиюм ва ма ҳамаи ин рақибони худро шикаст додагиюм. ма аллакай бо намояндагони ҳамаи стилҳо ҷангидагиюм ва боварӣ надорам ки Гилберт Бионс бо ҷангварони ба монанди ман ҷангида бошад, бо ҷангвароне ки доимо фишор мекунанд ва дар давоми муҳориба ба стили рақиб одат мекунанд. Бионс намедонад ки дар вақти муҳориба ман чӣ нишон медиҳам, лекин ман медонам ки ӯ чӣ нишон медиҳад, чунки нақшаи ҷангии ӯ доимо як аст ва ҳеҷ вақт тағйир намеёбад. ва боз ин муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ ташкил карданд ва барои ягон нақшаи хуб кашидан вақт хеле кам буд. Бионс корҳои метонистагии худро мекунад, аммо ҳамаи он корҳое ки Гилберт Бионс дар октагон мекунад, ман ин корҳоро аз ӯ дида зуртар мекунам, гуфтааст Муҳаммад. хотиррасон мегирем ки муҳорибаи Билол Муҳаммад ва Гилберт Бионс аллакай рӯзи 7 май дар турнири UFC 288 баргузор мегардад. шаби гузашта хабар баромад ки ташкилоти UFC ба чемпиони вазни ним сабук Александр Волкановский реванш бо чемпиони вазни сабук Ислам Махачев моҳи октябр дар Абу-Даби пешниҳод карданд, аммо Волкановский ин пешниҳоди онҳоро қабул накард, чунки то моҳи октябр ӯ интизор шудан намехоҳад ва ҳамчунин аз рӯи эҳтиром ба чемпиони муваққатии вазни худ Яир Родригес. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Александр Волкановский ва Яир Родригес рӯзи 18 июл дар турнири UFC 290 ба нақша гирифта шудааст. дӯстон, дар ин ҷо Александр Волкановскийро фаҳмида мешавад ӯ аллакай 34 сола аст ва фикр мекунем ки баъди 2-3 муҳорибаи дигар ӯ метавонад ки карьераи худро ба анҷом расонад. аз ҳамин сабаб ӯ зуд муҳориба гузаронидан мехоҳад. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо ба рақиби дар пеш истодаи худ Алҷамин Стерлинг, Шон Омели ва Александр Волкановский муроҷиат карда чунин суханҳо гуфт. Стерлинг, вақти ту ба поён расида истодааст. 7 май аллакай наздик аст. ма туро шикаст медиҳам ва баъд навбати Шон Омели мешавад. Шон Омели, ту дар навбатӣ ва баъд ҳадафи ҳақиқӣ. баъди ҳар дуи шуморо шикаст додан, ма бо Александр Волкановский меҷангам. ма бо ӯ ҷангидан мехоҳам. ма дар ҳақиқат корҳои кардаи ӯро эҳтиром мекунам, аммо ӯ маро барои эҷод кардани таърих манъ карда истодааст. ҳозир ман 3 карата чемпионам, аммо ман 4 карата чемпион шудан мехоҳам, гуфтааст Сехудо. хотиррасон мегирем ки муҳорибаи Генри Сехудо ва Алҷамин Стерлинг муҳорибаи асосии турнири UFC 288 мешавад, ки аллакай шаби 7 ба 8 май баргузор мегардад. ситораи UFC Ҳамзат Чимаев ҷангвари бебохти UFC Шавқат Раҳмоновро гурба номид. ҳамаи кор аз суханони як мухлиси Шавқат Раҳмонов оғоз шуд. ӯ Ҳамзат Чимаевро ба қайд гирифта чунин суханҳо навишт. Ҳамзат Чимаев додар, илтимос, гӯй ки ту аниқ метарсӣ ки бо паланги қазоқи Шавқат Раҳмонов ҷанги, навиштааст мухлиси Шавқат ва Ҳамзат дар ин суханҳои ӯ чунин ҷавоб дод. гургон аз гурбаҳо наметарсанд. қазоқ, ин чизро фаромӯш накун, навиштааст Чимаев.
дӯстон, байни ин ду ҷангувар, байни мухлисони ин ду ҷангувар аллакай чанд муддат мешавад ки ана ҳамин гуна суханҳо ва муноқишаҳо рафта истодааст ва ман фикр мекунам ки роҳи ҳалли ин кор ташкил кардани муҳорибаи онҳост, вагарна то ҳамон вақт чунин гап корҳо шудан мегиранд. дӯстон, худи шумо чунин муҳорибаро дидан мехостед ва ба фикри шумо ки дар чунин муҳориба ғолиб шуда метавонист? метавонед фикротонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.